салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. дирӯз дар шаҳри доҳаи Қатар бозии легендаҳои дастаҳои Барселона ва Реал Мадрид сурат гирифт. Он насли тиллоие ки замоне ба қавле замину замонро ба ларза медароварданд, як бор дигар чашмҳои мухлисонро об доданд. Роналдиньо, Луиш Фигу, Сорин, Конго, Ривалдо, Давид Вилля, Клюверт, Куарешма, Эрик Абедал, Дебур, Зейдор ва дигару дигарҳо бо шикам ва ришҳои сафеду сарҳои бемӯи майдондорӣ мекарданд. Хулоси калон ҳамин ки Реал дар бозии легендаҳо ҳам аз Барса шикаст хурд. Зеботарин чизе ки дар ин футбол мухлисон диданд, ин голи ба истилоҳ шедеври Роналдиньои афсонавӣ буд ки аз зарбаи стандартӣ тӯбро ба кунҷи дарвоза равон кард. Ronaldinho with a chance. Oh! Incredible. Ronaldinho makes it 2-0 for Barcelona legends. 2002 World Cup versus David Seaman. His numerous goals for Barcelona. дар ниҳоят тариқи зарбаҳои пеналти дастаи Барселона бо ҳисоби умумӣ 4-2 ғалаба кард. шояд ин барои худи футболбозон ҳеҷ аҳамияте надошта бошад, аммо барои мухлисоне ки ҳамон вақт онҳоро тамошо мекарданд, беҳтарин чизе буд ки диданд. барои ба даст овардани маблағи калон аз пешгӯии футбол ба телеграм-канале ки ман дар ҷои комментария закрепит кардам, дароед ва силкаи гузоштаи маро пахш созед. промокоди мо 1x Фирдавс аст ки бо ин промокод дар аввалин пардохт шумо имкони бурд кардани 8000 сомониро пайдо мекунед. мухлисони Реал чанд рӯз боз ба чашмони душманонашон нигоҳ карда наметавонанд. шаби гузашта дар Лигаи Чемпионҳо аз дастаи Ливерпул шикаст хурданд ва ҳатто ба 2 голи мерсисайдиҳо ба ҳадди 1 гол ҷавоб гардонида натавонистанд. суқути 2 дастаи зури ҷаҳон дар симои Реал ва Сити чӣ ҳикматеро пушти худ дорад намедонам, аммо далел ҳамин аст ки дар 5 бозии худ Реал дар 3-8 шикаст хурдааст. бо ин шогирдони Анчелоти бо 6 имтиёз дар мавқеи 24-уми ҷадвали умумӣ қарор гирифтанд ва шогирдони Арне Слот бо ғолибият дар ҳамаи 5 бозиҳо лидери ҷадвали мазкурро бар зимма доранд. яке аз сабабҳои асосии омадани Мбаппе ба хотири он буд ки фаронсавӣ мехост дар ниҳоят ҷоми Лигаи Чемпионҳоро болои сар бардорад, аммо пешравии ягонаи ин футболбоз дар он аст ки дастаи Реал аз ПСЖ дар ҷадвал як зина боло месад. Реал дар ҷои 24-ум, ПСЖ дар мавқеи 25-ум. ин марҳиларо на танҳо суқути дастаҳои зури Аврупо, балки суқути ситораҳои зури футбол ҳам унвон дода мешавад. Муҳаммад Салоҳ ва Килиан Мбаппе дар ин бозӣ аз уҳдаи иҷрои зарбаи пеналти баромада натавонистанд. яксу Гвардиола сару рӯяшро хуншор карду ба ин васила худро муҷозот намуд. сӯи дигар мавзӯи барканоршавии Карло Анчелоти рафта истодааст. бечора Мбаппе ахиран дар майдон бо сар пойҳои худро боло карду гуфт: ман футболбоз нестам, ман йогамаш мекунам. Руд ван Нистелрой баъди истеъфои муҳлати кӯтоҳи корӣ дар Манчестер Юнайтед барои худ дастаи нав ёфт. ин ҳам ту даста не, балки Лестер Сити аз Премер-лигаи Англия мебошад. гапгапи омадани Нистелрой ба курсии сармураббигӣ дар Лестер дар ҳоле пайдо шуд ки баъди рафтани Тен Ҳаг, мутахассиси нидерландӣ дар 4 бозии дастаи Манчестер Юнайтед нақши сармураббии муваққатиро иҷро кард ки дар 2 бозии ӯ бар муқобили Лестер буд. дар ҳар ду вохӯрии дастаҳо Манчестер Юнайтед бо ҳисоби умумии 8-2 ғалаба кард. 5-2 дар мусобиқаи ҷоми Англия ва 3-0 дар Премер-лигаи Англия. хулос баъди ин ба қавле шиканҷа аз ҷониби Руд раҳбарияти бошгоҳи Лестер ба хулосае омад ки ӯро ба вазифаи сармураббигӣ даъват намоянд. курсии сармураббигӣ дар Лестер аз рӯзи якшанбеи гузашта инҷониб холӣ аст. хулос ин марди хуб дар 4 бозии ба сифати сармураббӣ кор карданаш дар МЮ худро нишон дод, аммо барои баъзе сармураббиҳо то 2 сол ҳам дар Манчестер Юнайтед вақт додан аз дасташон хок наёмад. тақдири Муҳаммад Салоҳ то ҳол дар Ливерпул норӯшан боқӣ мемонад. гап сар ин аст ки новобаста аз оне ки Муҳаммад дар ин мавсим ба задани 12 голи муҳим даст ёфту баъзан аробаи Ливерпулро ба танҳоӣ дар вақтҳои вайронӣ ба пеш мекашад, то ҳол аз ҷониби раҳбарияти бошгоҳ пешниҳоди ҳамкорӣ нагирифтааст. ба ин тартиб ӯ аллакай аз 1 январ ҳақ дорад бо дастаҳои дигар гуфтушунид гузаронад. тобистони соли 2025 шартномаи феълии футболбоз хотима меёбад. ҳатто дирӯз худи Мисрӣ ба рӯзноманигорон гуфт ки
ман то ҳол аз забони ягон раҳбари даста дар мавриди пешниҳод ва ё тамдиди шартнома ягон сухан нашунидам. ин албатта фаъолияти футболбозро ҳам аз ҷиҳати равонӣ ва ҳам аз нигоҳи касбӣ дар байни роҳ мемонад. Мегӯянд аз дастаи Атлетико Мадрид аллакай ба агенти футболбоз занг зада ҳолу аҳволашро пурсидаанд. агар Ливерпул ба Салоҳ пешниҳоди ҳамкорӣ накунад, эҳтимол аст футболбоз ба Атлетико Мадрид равад. аз Ливерпул ҳоли ҳозир рафтан ба Атлетико аз киштӣ ба қайиқ паридан аст. Реал Мадрид қаблан фақат рекорд мегузошт ва акнун ба антирекорд гузаштааст. дар бозӣ бо Ливерпул онҳо на танҳо шикаст хӯрданд, балки як антирекорди навинеро ба қайд гирифтанд, ки ҳеҷ бошгоҳе дар таърих онро такрор накардааст. расонаҳои иттилоотӣ акнун чунин хабар навиштаанд: бошгоҳи шоҳонаи Реал Мадрид дар таърихи Лигаи Чемпионҳо антирекорди нав гузошт. дар ин бора Айдимен беайзӣ хабар додааст: қаҳрамони феълии мусобиқа дар мавсими имсолаи Лигаи Чемпионҳо аллакай бохти сеюмро ба қайд гирифт. ҳеҷ як ғолиби Лигаи Чемпионҳо дар мавсими баъдӣ дар марҳилаҳои гурӯҳӣ ва Лигаи бартар ин қадар мағлуб нашудааст. яъне ҳар дастаи қаҳрамонии Лигаи Чемпионҳоро ба даст овардааст, дар мавсими оянда пайҳам дар бозиҳои гурӯҳӣ 3 маротиба ба шикаст рӯбарӯ нагардида буд. ин антирекорди намояндаи тими шаҳри Мадрид расман дар даври панҷум гардид. аммо шумо парво накунед, мухлисони азиз. бале, ҳоло онҳо аз пой уфтодаанд, аммо агар боло шаванд, тамоми ҷаҳон ба зону меафтад. инро рӯҳияи чемпионӣ мегӯянд, ки ғайри Реал дигар касе надорад. фишору диабети мухлисони Реал баланд аст. бо ин Ламин Ямал ҷоизаи беҳтарин футболбози ҷавони солро мегирифтааст. ба худо мекушед мухлисони Реалро. нимоятгари тими Барселона Ламин Ямал ҷоизаи беҳтарин футболбози ҷавони солро соҳиб мешавад. вингери 17-солаи Барселона ва тими миллии Испания ҷоизаи Голден Бойро ба даст меорад. дар ин бора 27 ноябр пойгоҳи хабарии Диарио Спорт расман эълон кард. ёдовар мешавем, ки Голден Бой ҷоизаи барои беҳтарин футболбози ҷавони сол дар Аврупо мебошад. ин мукофотро рӯзномаи итолиёвии Татаспорт медиҳад. барандаи феълии ин ҷоиза нимҳиматгари тими Реал Мадрид Ҷуд Беллингем мебошад, ки мавсими гузашта дар аввалин бозиҳои худ дар Реал оморҳои боварнокарданиро ба роҳ монда буд. дар маросими тақдими ҷоизаи кунунии туби тиллоӣ Ямал ҳамчун беҳтарин бозингари ҷавони сол ҷоизаи Копа Трофи гирифта буд. дар хотир доред, ки тобистони соли 2024 Ямал қаҳрамони Аврупо дар ҳайати тими миллии Испания шуд ва ҷавонтарин бозингаре гардид, ки муаллифи гол ва ирсоли головар гардид. ҳоло ин футболбоз дар вақти осеб вазифаи кӯдакнигоҳкуниро дар хона бар уҳда дорад, мисли ман. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.